салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. дирӯз дар ҷони футбол бисёр рӯйдодҳо шуданд, аммо хабарҳои асосӣ бо як фоҷиа дар Барселона вобаста аст. яке аз аъзои гурӯҳи тиббии даста вафот кард ва аз ин сабаб бозии Барселона бо Осасуна ба дигар рӯз гузаронида шуд. ин як лаҳзаи хеле душвор барои даста ва мухлисон аст, аммо ғайр аз ин дар футбол дигар хабарҳои муҳим низ ҳастанд ки бояд баррасӣ кунем. имрӯз дар бораи ҳама ин гап мезанем. ҳамчунин хотиррасон мекунам ки имрӯз дар канали телеграми ман шумо метавонед ду бозии муҳими имрӯзаро пахши мустақим тамошо кунед. Райо Великано, Реал Мадрид ва Манчестер Юнайтед, Арсенал. сифати видео хеле хуб мешавад ва муҳимтар аз ҳама ҳангоми бозӣ метавонем онро бо ман ва дигар мухлисон муҳокима кунед. Пас ба канал обуна шавед, ҷолиб мешавад. ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо ба азур шунед, мо бошем сар мекунем. бозии Барселона ва Осасуна дар Ла Лига бинобар марги ногаҳонии духтури даста Карлос Минаро Гарсия бекор карда шуд. ин хабар барои бозингарон, мураббиён ва томи клуб як зарбаи сахт буд. духтурон дар футбол нақши хеле муҳим доранд, гарчанде ки онҳо ҳамеша дар паси парда ҳастанд. онҳо на танҳо ҷароҳатҳои бозингаронро табобат мекунанд, балки саломатии онҳоро назорат карда ба барқароршавӣ бо суръат кӯмак мерасонанд. бозингарон хабари марги духтурро бевосита дар утуқи либосибазкунӣ гирифтанд, вақте ки президенти клуб Жоан Лапорта онро ба онҳо расонд. тасаввур кардан мумкин аст ки ин лаҳза барои даста чӣ қадар вазнин буд. чанд соат пеш онҳо бо Минаро Гарсия дар меҳмонхона буданд, ҳамроҳ хӯрок хӯрданд, вале якбора чунин фоҷиа рӯй дод. ӯ як узви муҳими даста буд, шахсе ки ҳамеша барои кӯмак омода буд. дар чунин ҳолатҳо футбол дигар аҳамият надорад. ин тасмими капитанҳои ҳардуи даста ки бозиро бекор карданд комилан дуруст буд, зеро ҳеҷ кас бо чунин ҳолати равонӣ бозӣ карда наметавонист. акнун ин бозӣ бояд дар як рӯзои дигар гузаронида шавад, аммо ҷои он дар тақвими сербори Барселона пайдо кардан осон нест. имкониятҳо 26-27 апрел ё 19-25 май ҳастанд, аммо ин вобаста ба иштироки даста дар финали ҷоми Испания мебошад. ҳарчи ҳам нашавад, боз як бозии иловагӣ дар ин даври пуршиддати мавсим барои Барселона кори осон нахоҳад буд. даста аллакай барои ҷойгиршавӣ дар Лигаи Чемпионов ва эҳтимолан барои ҷоизаи ҷоми Испания мубориза мебарад. ин ҳодиса нишон медиҳад ки футбол танҳо дар бораи гол задан ва ғолиб шудан нест, он ҳамчунин дар бораи одамон, эҳсосот ва муносибатҳо мебошад. вақте ки чунин фоҷиа рух медиҳад, масъалаҳои варзишӣ дигар аҳамияти аввалиндараҷа надоранд. Барселона як узви муҳими оилаи худро аз даст дод ва ҳоло муҳим аст ки даста, кормандон ва хонаводаи Минаро Гарсия дастгирӣ карда шаванд. футболбозон ва мураббиён ба фишор, тақвими сербор ва рақобати сахт одат карданд, вале чунин ҳодисаҳо ба рӯяи онҳо сахт таъсир мерасонад. муҳим аст ки даста рӯҳан қавӣ боқӣ монад ва мавсимро бо ҳисси ягонагӣ ва қувват идома диҳад. Усмон Дембеле, ки солҳои зиёд барои ноустуворӣ танқид мешуд, шояд беҳтарин мавсими худро паси сар мекунад. 20 гол аз аввали сол натиҷаи бузург барои вингере ки пештар бештар бо дриблинг ва пасҳои хатарнок машҳур буд, на бо самаронокии баланд. дубли ӯ дар бозӣ бо Рем вақте ки ҳамагӣ дар дақиқаи 64 ба майдон баромад, нишон медиҳад ки ӯ ҳоло дар ҳамла хеле боваринок аст. ҳеҷ кас интизор надошт ки пас аз рафтани Килиан Мбаппе Дембеле метавонад ин қадар пурқувват бозӣ кунад. ӯро ҳамеша барои техникаш ситоиш мекарданд, аммо ҳамзамон барои истифодаи нодурусти лаҳзаҳо танқид менамуданд. ҳоло бошад ӯ бештар масъулиятро бар дӯш мегирад ва натиҷа меорад. эҳтимол бе як ситораи калон дар ҳамла ба мисли Мбаппе ӯ озодтар ва боварониктар ҳаракат мекунад. агар ПСЖ Ливерпулро мағлуб кунад ва ба финали Лигаи Чемпионов барояд, шанси Дембеле барои гирифтани ҷоизаи тӯби тиллоӣ хеле зиёд мешавад. дар клубҳои калон муҳим он аст ки дар бозиҳои бузург худро нишон диҳӣ. агар ӯ ҳамин гуна идома диҳад, саҳмашро дар муваффақияти даста нодида гирифтан ғайриимкон хоҳад буд. вале бозии ӯ муқобили Ливерпул нишон дод ки ҳоло ҳам дар лаҳзаҳои ҳалкунанда на ҳамеша метавонад фарқият эҷод кунад. гарчанде ки ӯ дар бозии муҳими зидди Ливерпул гол назад, ин мавсим барои ӯ як пешравии бузург аст. ӯ ниҳоят устувор шуд, бештар гол мезанад ва нақши асосиро дар даста мебозад. шояд ин ҳамон Дембеле бошад ки ҳама дар Барселона интизор буданд, вале танҳо дар ПСЖ пурра кушода шуд.
агар Бавария воқеан омода бошад ки Кингсли Команро фурӯшад, ин нишон медиҳад ки клуб мехоҳад дастаи худро нав кунад. Вингери фаронсавӣ солҳо боз як бозингари муҳим барои мюнхениҳо буд, вале ҳоло вақти ҷудошавӣ расидааст. Коман барои Бавария бисёр чиз додааст. Маҳз голи ӯ дар финали Лигаи Чемпионҳо дар соли 2020 ба даста ғалаба овард. Суръат ва техникаи ӯ ҳамеша барои ҳуҷуми даста муҳим буд. Аммо ҳоло клуб мехоҳад ҳам дастаи худро ҷавонтар кунад ва ҳам хароҷотро кам кунад. Бинобар ин фурӯши Коман тасмими мантиқӣ менамояд. Агар Бавария ӯро бо нархи 30-40 миллион евро фурӯшад ва маоши баланди ӯро сарфа кунад, ин ба клуб кӯмак мекунад ки ҳам маблағро дуруст тақсим кунад ва ҳам бозингарони навро бихарад. ҳадафи асосии онҳо Флориан Виртс мебошад ки метавонад яке аз роҳбарони нави даста гардад. Виртс дар Байер бозии хеле хуб нишон медиҳад ва бо маҳорати худ метавонад байни нимҳимоят ва ҳамла пайваста мустаҳкам эҷод кунад. Агар Бавария ӯро ба даста биёрад, ин метавонад як қадами муҳими клуб барои оянда бошад. Гуфта мешавад ки Коман Арабистони Саудиро болотар медонад. Клубҳои сарватманди ин кишвар монанди Ал-Наср ва Ал-Ҳилол омодаанд ки шартномаҳои калон пешниҳод кунанд. Лигаи Саудӣ дар солҳои охир бисёр ситораҳои футболро ба худ ҷалб кардааст ва Коман ки дар Аврупо аллакай ҳамаи чизро ба даст овардааст, шояд мехоҳад дар ин ҷо таҷрибаи нав дошта бошад. Аммо овозҳо дар бораи Ливерпул нишон медиҳад ки шояд ӯ то ҳол мехоҳад дар Аврупо бимонад ва дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Дар 327 бозӣ ва бо задани 69 гол ӯ қисми муҳими таърихи клуб гардид. Ӯ ба пирӯзиҳои даста махсусан дар мусобиқаҳои аврупоӣ саҳми калон гузошт. Аммо дар футбол ҳамеша як лаҳза мерасад ки роҳҳои бозингар ва даста аз ҳам ҷудо мешаванд. Агар ӯ равад, Бавария ба насли ҷавон такя мекунад ва Коман бошад, кӯшиш мекунад ки худро дар муҳити нав, хоҳ дар Саудии Арабистонӣ бошад, хоҳ дар Аврупо нишон диҳад. Карло Анчелоти, як мураббии пуртаҷриба ки бо беҳтарин бозингарони ҷаҳон кор кардааст, изҳор дошт ки ноустувории Килиан Мбаппе генетикӣ аст. Ин суханон баҳси ҷолиберо дар байни мухлисони футбол ба вуҷуд овард. Мбаппе бешубҳа яке аз беҳтарин бозингарони имрӯза аст, аммо бозиҳои охирини ӯ нишон медиҳанд ки ҳатто ситораҳои бузург на ҳамеша метавонанд сатҳи баланди худро нигоҳ доранд. Бисёриҳо тааҷҷуб карданд ки чаро Мбаппе дар ду бозии охирини Лигаи Чемпионҳо чунин фарқият дошт. Зидди Манчестер Сити ӯ қаҳрамон буд. Дар ду бозӣ 4 гол зад, аз ҷумла хетрик дар Бернабеу. Аммо баъд аз ин дар 3 бозии навбатӣ зидди Жирона, Бетис ва Атлетико он ҳамон бозингари қавӣ набуд. Ин боиси савол мешавад, чаро футболбозе ки суръат ва техникаи беназир дорад, наметавонад ҳамеша як хел хуб бозӣ кунад. Анчелоти мегӯяд ки ин хусусияти генетикӣ аст, аммо сабаби аслии он метавонад бештар ба услуби бозӣ ва ҳолати ҷисмонӣ вобаста бошад. Бозингароне ки ба суръат ва ҳаракатҳои тез такя мекунанд, мисли Мбаппе, ба зудӣ хаста мешаванд. Ин махсусан дар мавриди мушкил мешавад ки онҳо бояд дар ҳар чанд рӯз бозӣ кунанд. Ба ғайр аз ин, тактикаи рақибон низ таъсир мерасонад. Манчестер Сити ба Мбаппе фазои зиёде медод ки барои ӯ хеле қулай буд, аммо Атлетико мудофиаи мустаҳкам дорад ва ба рақибонаш иҷозат намедиҳад ки ба осонӣ ҳамла кунанд. Барои ҳамин ҳатто беҳтарин бозингарони мисли Мбаппе метавонанд дар чунин бозиҳо душворӣ кашанд. Анчелоти мегӯяд ки бозингарони сатҳи баланд бештар дучори болову пастӣ мешаванд. Ин ҳақиқат аст. Ҳатто Месси, Роналдо ва Неймар давраҳое доштанд ки онҳо на ҳамеша сатҳи баланд нишон медоданд. Футбол як бозии тағйирёбанда аст. Ҳеҷ бозингаре наметавонад ҳамеша як хел хуб бошад. Ба ғайр аз ин, Мбаппе дар Реал таҳти фишори зиёд қарор дорад. Мухлисон аз ӯ дар ҳар бозӣ гол мехоҳанд. Эҳтимол ӯ ҳанӯз пурра ба ин интизориҳо мутобиқ нашудааст. Ҳарчанд ки дар бозиҳои охирин гол назад, Мбаппе ҳамоно муҳимтарин бозингари Реал аст. ӯ то ҳол 28 гол задааст. Акнун мавсим ба марҳилаи ҳалкунанда мерасад. Бозиҳои муҳим дар Лигаи Чемпионҳо ва Ла Лига дар пешанд. Дар чунин лаҳзаҳо Реал бояд ба беҳтарин версияи Мбаппе такя кунад. Дар ҳафтаҳои наздик Реал бозиҳои пуршида дорад. Имшаб зидди Райо Великано, баъдан бо Виллареал ва бозии ҷавобӣ бо Атлетико дар Лигаи Чемпионҳо. Ин фурсатест ки Мбаппе собит кунад ки ӯ ҳамоно яке аз беҳтаринҳост. Хулоса, Анчелоти дуруст мегӯяд, дар футбол ҳамеша болову пастӣ аст. Муҳим нест ки як бозингар дар як ё ду бозӣ хуб набошад. Муҳим он аст ки дар лаҳзаҳои асосии мавсим чӣ гуна бозӣ мекунад. Мбаппе аллакай нишон додааст ки метавонад бозиро ҳал кунад ва мухлисон интизор доранд ки ӯ дар бозиҳои муҳимтарин боз ба сатҳи баланд бармегардад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.